наҷотбахшони раёсати олатҳои фавқулодаи шаҳри душанбе рӯзи бистуи июн гурбаеро ки дар лаби боми бинои чорқабата дар монда буд наҷот доданд ва беозор поин оварданд кумитаи олатҳои фавқулодаи тоҷикистон хабар дод ки рӯзи бистуи июн соати чорда ҳажда як зани сокини душанбе ба хадамоти ягонаи навбатдориву диспечерии кумитаи олатҳои фавқулода занг зада хабар дод ки як гурба дар лаби боми бинои истиқоматӣ дар кӯчаи айни ҳаждаҳ ноҳияи шомансур дар мондааст зан гуфт сокинони бино талош карданд ки мустақилона ба ҳайвони бечора кӯмак расонанд вале талошҳояшон натиҷа надод гурбаки сахт тарсида буд аз ҷояш намеҷунбид ва нолиш мекард наҷотбахшони кумитаи олатҳои фавқулода ба ҷои ҳодиса омада бо ёрии таҷҳизоти кӯкнавардӣ аз бом ба самти карнизи поён фаромаданд ва гурбаи бечораро гирифта ба соҳибаш супориданд дар аксҳои нашршудаи кумитаи олатҳои фавқулода дида мешавад ки гурба баъди наҷот ёфтанаш дар дасти наҷотбахшаш қарор дорад ва ӯ гурбаро бо меҳрубонӣ навозиш мекунад кумитаи олатои фавқулода гуфт наҷотбахшон на як бору ду бор қаҳрамони қиссаҳои наҷоти ҳайвонот шуданд ҳарчанд вазифаи асосии наҷотбахшон наҷоти одамон аз фалокатҳост вале аз рӯи одамгарӣ нест агар ба кӯмаки онҳо ҳам нарасем